салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба шабакаи мо, яъне шабакаи ҳаёти талх. дар ин шабака чӣ хеле ки медонед, қиссаҳои ҳаётӣ аз ҳаёт гирифта мешавад, яъне ки талхиҳои ҳаёт. марҳамат, гӯш мекунем. Лайк, обуна аз хотир набарорен ранги ҳарвақта, чунки пешравии шабакаи мо аз шумо вобастагӣ дорад. ман боз ҳам бо шумо қадамшо қиссаҳоро пешкаши шумо мегардонам. ногуфта намонад, дар поини навор фикри худтонро нависен, бо диққат қиссаро гӯш кунед. хеле қиссаи яъне таъсирбахш аст. инак қиссаро гӯш мекунем. чӣ тавре ки мегӯянд: аввал бубин ҷои худ, баъдан дароз кун пои худ. дар ҳамсоягӣ як ҷавони зану кӯдакдор як бевазан зиндагӣ мекарданд. рӯзе ин ҷавон ба ҳамсояи бевазанаш ошиқ мешавад ва ӯро ҳамроҳи зану фарзандонаш барои сайругашт ба домона кӯҳҳо мебарад. вақте ба ӯ кӯҳ мераванд, ҷавон ба фарзандонаш мегӯяд ки писаронам, равед шумо ба кӯҳ бароед, ман каме истироҳат кунам. ва ба ҳамсараш мегӯяд ки ту бирав, аз поён барои таом гиёҳҳои хушбӯй биёр. ва ҳамин тавр бо ҳамсояаш танҳо мемонад, бо он бевазан. ва ҳамсараш ки аз назараш ноаён шуд, сипас ба ҳамон ҳамсояи беваш пешниҳоде мекунад: бо маблағ бо ман зино мекунӣ? вале ҳамсояи беваш мегӯяд: ин маблағ кам аст. ҳамсояи бевазанаш ин суханро ба хотири он мегӯяд ки ба сухани гуфтан он ҷавонро овора кунаду шояд дар ҳамон ҳолати ҳамхоба шуданаш бо ҷавон занаш ояд. он ҷавон боз зиёдтар маблағ пешниҳод кард. ҳамсоязан бошад, боз мегӯяд ки ин кам аст, маблағ кам аст. ҳарчанд ҷавон маблағи зиёдеро пешниҳод мекунад, аммо бевазан розӣ намешавад. ниҳоят ҷавон аз баландии шаҳваташ мехоҳад бо зурӣ ва маҷбурӣ шаҳвати худро бо ин бевазан паст кунад. ва дар ҳамин ҳолат як чӯпоне пайдо шуд. ва он зани бева дарҳол ба ман ёрӣ диҳед гӯён ба чӯпон муроҷиат кард. нияти бади он ҷавонро ба чӯпон мегӯяд. чӯпон механдад, ба ҷавон мегӯяд: эй ҷавон, поёнтар фаро, як зане ки ба гиёҳчинӣ машғул аст, бо ман бе ягон маблағ, бе ягон зуриву зорӣ бо ман зино кард. ту ҳам рав, шояд он зан онҷост. мегӯяду меравад. ин ҷавон мефаҳмад ки он зани дар поён буда зани худаш аст. баъди фаҳмидан аллакай дер шуда буд. оре азизони дил, ҳамин тавр аст ҳаёт. ҳар қадар ки ба мардуму миллати худ бадӣ кардем, бадиҳоямон ба худамон бармегардад. бояд эҳтиёт бошем, то он чоҳе ки кандем худамон наафтем. худованди азза ва ҷалоларо дуо мекунам ки ҳамаи моро аз бандагони неки худ гардонад. худованд амону оромӣ, файзу футуҳ, баракатро ба кишвари азизамон арзонӣ гардонад. қиссаи мо чунин буд, ба охир расид. аз шумо хоҳиш мекунем дар комментария ҳатман фикри худро нависед. лайк, обунашавиро аз хотир набароред. раҳмат барои гӯш карданатон. то қиссаҳои дигар.